идомаи барнома хадамоти посбони пайраҳадори сохтори таркибии мақомоти милитсия аст ки самти фаъолияти он ба таъмини тартиботи ҷамъиятӣ ва пешгирии кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ нигаронида шудааст аз фаъолияти ротаи хадамоти посбони пайраҳадории шуъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳри хуҷанд маълумот хоҳем дод ки ба таври шабонарӯзӣ амнияту тартиботи маркази маъмурии вилоятро ҳифз менамоянд хадамоти дидбонию пайраҳдории милитсия ба ҳайати воҳиди милитсия ки фаъолиятро оид ба ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ ба амал мебарорад дохил мешавад ротаи хадамоти дидбонию пайраҳдории шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри хуҷанд барои таъмин намудани тартиботи ҳуқуқӣ дар кӯчаҳо амнияти шаҳрвандон огоҳонӣ ва пешгирии ҷинояти ҳуқуқ вайронкунӣ ҳамарӯза дар се баст бо хизматбарии ҳаштсоатина асосан дар ҷойҳои ҷамъиятии маркази маъмурии вилояти суғд ки дар он ҷо зарурати объективии ҳифзи тартиботи ҳуқуқӣ лозим аст ба хизмат сафарбар карда мешаванд дар бастҳои шабона ҷиҳати пурзур намудани назорат ва таъмини босифати тартиботи ҷамъиятӣ ба хизмати дидбонию пайраҳдории милитсия сарбозони қисми низомии сп сфр яи раёсати қушунҳои дохилӣ ҷалб карда мешаванд хатсайрҳои пайраҳдорӣ ва ҳаракаткунандаи автомобилӣ бо қисми навбатдорӣ дар робитаи пайваста буда барои пешгирӣ ва қатъ гардонидани ҳуқуқ вайронкуниҳо ва дигар кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ дар шаҳри хуҷанд мусоидат менамояд роҳбарияти шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шарид бо назардошти ин омил идоракунӣ ва ташкили хизмати дидбонии пайраҳдориро таҳти назорати худ қарор дода бо назардошти вазъияти оперативӣ хатсайрҳои пайраҳдориро ташкилу сафарбар менамоянд давоми даҳ моҳи соли ҷорӣ масъулини ротаи хадамоти дидбонии пайраҳдории шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри хуҷанд нисбати ҳуқуқвайронкунандагон сесад сию як адад протоколи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шонздаҳ ҷиноят ошкор намуданд таҷрибаи амалӣ нишон медиҳад киш зори масъулини хадамоти дидбонию пайраҳдорӣ дар ҷойҳои ҷамъиятӣ бо сару либосии хизматӣ худ таъсири профилактикӣ дорад ва ҳуқуқвайронкунандагонро аз содир намудани ҳуқуқ вайронкунӣ боз медорад илова бар ин дар рӯҳияи шаҳрвандон боварӣ ба бехатарӣ ҳимояи ҳуқуқ ва қадру қиматашон ҷой мегирад